дар шаҳри Исфара иди модарон бо муҳаббат ва самимияти беинтиҳо бо арҷгузории хоса ба бузургӣ ва азамати модарони поксиришт ҷашн гирифта шуд. Ба ин муносибат дар маркази фарҳангии Шоҳон бо иштироки собиқадорони меҳнат, бонувони фаъол ва намояндагони ҷомеаҳои меҳнатӣ маҳфили идона доир гардид. Зимни суханронӣ дар ҷамъомади тантанавӣ бо ширкати фаъолзанони шаҳру диёти Исфара, раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода занону бонувонро ба муносибати фарорасии баҳори оламафрӯз ва ҷашни муқаддас рӯзи модар самимона муборакбод намуда, дар такя ба гуфтори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид дошт ки модар офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва нерӯбахши рӯҳу ҷон мебошад. Таври хоса зикр гардид, дар партави хираду муҳаббати пешвои муаззами миллат мақоми зан дар ҷомеаи навини мо ба таври назаррас баланд гардида истодааст. дар зарфи 31 соли соҳиби истиқлолии кишвар давлат ва ҳукумати Тоҷикистон дар доираи сиёсати иҷтимоии худ бо дар назар дошти мақому мартабаи шоистаи занон ва таъмини риояи ҳуқуқу озодиҳои онҳо, кафолати давлатии баробарҳуқуқии мардону занон, тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд як силсила санадҳои муҳиму чорасозро қабул ва дар амал татбиқ намуд. мавқею мақоми шоиста ва эътибору нуфузи баланде ки имрӯз бонувони Исфара доранд, инчунин намояндагии онҳо дар мақомоти олии қонунгузор, ҳокимияти иҷроия ва дигар сохтору мақомоти давлативу ҷамъиятӣ тақвиятбахшандаи ин гуфтаҳоянд. аз ин ҷост ки дар шаҳру диёти Исфара шумораи занони дар ҳайати роҳбарикунандаи ҳамаи зинаҳои идоракунии давлатию ҷамъиятӣ зиёд шуда истодааст. боиси қаноатмандист ки занони Исфара ҳамсафу ҳамқадами замон буда, садҳо нафар бонувони бомаърифати мо дар вазифаю мақомҳои гуногун барои пешбурди ҳаёти ҷамъиятӣ сиёсӣ, иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангию маънавии шаҳр саҳму нақши муҳим доранд. муовини раиси вилояти Суғд Зоҳидзода Даврони Абдуқодир табрикоти раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба самъи ҳозирин расонида зикр сохт ки эҳтирому арҷгузорӣ ва шинохти қадру манзилати модар вазифаи инсонии ҳар фарди худогоҳ буда, маҳз ҷозибаи ҷонбахши модар, меҳру самимияти гарм ва ғамхории пайвастаи модарон ва хоҳарони мо зиндагиро нуру зиёи хоса мебахшад. кормандони бахши фарҳанги шаҳр бошанд, бо барномаи ҷолиб ва муассиркунандаи иборат аз суруду таронаҳои тараннумгари заҳмату бузургии зан, модар ва қалби саршор аз муҳаббати ӯ таъби ҳозиринро шод гардониданд.